салом алейкум аз шаҳри левакан мардуми шариф тоҷикистон бано муҷоҳидое ки як сол шид аз афғонистон видеобарашени кесин занг задесин бақа шумо гап намезанам ман шуморо фаҳмондагӣ будам фоҳишҳои Америка шумо бояд рӯтона ишон бидед ман бояд бидонам шумо ё марден ё зан рӯта ишон бидед ман тара дар эфир даъватат мекунам хита гуфта будам ку ту мара ҳарчи шом нате корчаву пистолету чихе шумо одамо мепаронен ёра мана ишон нате рӯта ишон бидед бугӯ кадом рӯз ман эфира мемонам дар ҳаёт ранги соқифаю марҷ бано муҷоҳиди тоҷик аз афғонистон шумо ранги баном мухолифое ки аз Европа сагвори лақидесанд ё ки баном яхе блогерое ки айдур гап мезананд таюбкадро мегӯянд ман баъд мебинам ки ай таюбка баъд шумо исоқфаюда видеобарашени мекунед ай пеш қатима гап занед ё ки баном муҷоҳиди тоҷик ҷо табу ман худам меём ман гарантитон медам баном муҷоҳиди тоҷик ай ба ин 2 сол гузашт ман чӣ видео кардам ман зидди фоҳишҳо кардагиам фоҳишҳое ки имрӯз дар шабакаҳои иҷтимоӣ сагвори лақидесанд ман мард ҳисоб мекунам ман просто так гап намезанам ман амал мекунам баном муҷоҳидое ки аз афғонистон таюбкаи фоҳишҳои сша даромада лақидесед ранги баном мухолифи тоҷик марҷ дар накор аст ман дар байни мардум қад шумо гап мезанам дар байни мардум чӣ видеое ки шумо мада ишон метиҳед рӯй кинед дар эфир ман мемонам мардум бидонам бояд шумо киед шумо аз статкаи баном давлати исломии игил ҳастед запрещено дар ҷумҳурии и дар Российской Федерации 2 сол шид ман шуморо гуфтесам фоҳишҳои интернету якҷон ташаккур мардуми шарифи Тоҷикистон агар насиб боша барои силтавхона барои бобоҷони 88 як записи хуб ай даст омада интизори видео шед